Дёрон азиз, салом алейкум. Имрӯз 9 сентябри соли 2025 қарор дорем дар ноҳияи Панҷи Пурганҷ дар маҳаллаи Кӯҳдоман. Ва ин боғе ки мебинем боғи ҳамин сол шинода шудагӣ аст. Ин боғ зардолу аст, зардолуи навъи лорна ва раббада. Ин зардолуҳо хушк намешавад, лекин бениҳоят бозоргир ҳастанд. Зардолуҳое ки ман дар бозор дидам килош 30 сомон буд. Ҳозир ман қайд карда ҳастам ки ман нархро муайян намекунам. Дар бозор дидам 30 сомон буд. Манам хел 5 гектар зардолу шинодааст. Мана бинед нашунамояш чӣ хел хуб мебошад. Арусак шуда истодан. Ин он қадар ҳамоли нашунамояш ба таби дили ман не, чунки об надоштааст. Мана ҳамин сол кай як ҳафта гуфт пеш гузарондем. Хай якун одами зода вақт надошт, пул надошт ёки дигар шароит надошту ман обро нав гузаронд. Об бисёр дур чакида истодааст. Обро наздик кадан дар кӯрака? Кадоми задааст, дур задааст ёки шланг гурехтааст? Шланг гурехтагӣ аст, кашидагӣ ҳастанд. Ана ҳамдиёрони азиз, ин боғи зардолуҳои раббада ва лорна дар ҳаҷми 5 гектар боғ шинода шудааст. Оянда ин 5 гектар агар мева диҳанду 20 май зардолуҳо пазад, зардолуҳои лорна чини шафтолу ҳаст, рабадам чини шафтолу ҳаст. сахт аст, як ҳафта меистад дар бозор. ман нишон дода будам ку аз ҳоҷи қиёмиддин сарбанд. Ин ана ҳамонҳо ҳастанд. ана ҳамдиёрони азиз, ин 5 гектар аз тарафи бародари мо Фурқаҷон боғ шинода шудааст, ки дар оянда бисёр бояд натиҷаҳои хуб диҳад. ҳамин оби қатрагиаш агар аз аввали сол мешуд, ҳоли ин ниҳолҳо ҳамаш анам қадаре буд. лекин аз сабаби набудани об имсол об гузаронд. худо бо шукр, соли оянда акун бисёр об мешавад, заминаш бисёр нағз мешавад. ҳамдиёрони азиз, манам хелин боғҳое кунед ки бисёр ба шумо манфиат биёрад. албатта ин рабада ва лорна ба монанди зардолуҳои ашт, исфара ва ё кони бодом ширин нестанд, чунки зардолуҳои ашту исфарау кони бодом зардолуҳои хушкшаванда ҳастанд. ин хушкшаванда нест. ин зардолуи бозорӣ аст. дар бозор як ҳафта месад, сахт вақте ки пухт маззаи нағз дорад, хӯрдан боб аст. ана ҳамдиёрони азиз, ин навор аз ҷониби гурӯҳи ангурвабоғ дар боғи зардолубоғи ноҳияи Панҷ, боғи бародари мо Фурқатҷон. Фурқат бениҳоят шахси пуртаҷриба мебошад. ҳамин рӯз ҳозир мо ҳамроҳ ҳастем. То зону дар даруни хок аст инҷа ва худашам то зонааш дар даруни хок меҳнат карда истодааст. ҳамдиёрони азиз, мана ҳона деҳқонаш кор карда истодааст. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурвобоғ бошед, подписатсия шавед, ягон гапҳои хуб гап занед. худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.